дирӯз вазнкашии расмии мусобиқаи бузурги UFC 322 дар Нью-Йорк ба анҷом расид ва ҳамаи ҷанговарон ба вазнкашӣ баромаданд ва ҳеҷ кадоме аз онҳо мушкилӣ надошт. ҷанги асосӣ байни Махачев ва Дела Мадалина хоҳад шуд. диққати асосӣ албатта ба ҷанги марказӣ аст. Ислом Махачев ва Ҷек Дела Мадалина аз лимити вазн гузаштанд. ислом вазни 77.11 килограммро нишон дод ва Ҷек бошад 77.02 килограмм вазн дошт. ҳарду ҷанговарон дар ҳолати олӣ қарор доранд ва барои як ҷанги шадид омодаанд. оғози кадри асосӣ тахминан соати 6 субҳ оғоз мешавад ки силкаи эфирро дар телеграм мегузорем то тавонед бе мушкилӣ тамошо кунед. силка дар комментария. салому алайкум дӯстони ММА, ба канали мо хуш омадед ва мо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон мекунем. командаи Умар Нурмагомедов расман ба UFC муроҷиат кард то бораи ӯ як ҷанги дигар ташкил кунанд, пеш аз он ки ӯ боз барои камарбанди қаҳрамонӣ довталаб шавад. менеҷери ӯ Али Абделазиз гуфт ки ду рақиби мувофиқ аст: Эйман Захаби, Дэвидсон Фигерето. умар моҳи январ барои камарбанд рақобат кард, вале Азмер Абдувалишвили бо қарори доварон шикаст хӯрд. баъди моҳи октябр ба октагон баргашта Марио Баутистаро бурд ва ба ғалаба баргашт. ҳоло Умар дар ҷои якум дар рейтинги вазни сабук мебошад ва довталаб ба камарбанд аст. акнун ҳама интизори натиҷаи ҷанги Мер Абдувалишвили ва Пётр Ян ҳастанд ки 6 декабр дар UFC 323 баргузор мешавад. агар Умар пеш аз ин боз як ғалаба гирад, шонси ӯ барои довталаб ба камарбанд қариб кафолат аст. рақиби Нурулло Алиев Шемрок дар як мусоҳибааш гуфт ки Нурулло финиш надорад, фақат як бор бар зидди як харчанг пикуд шудааст. инчунин Шемрок ба таври рӯйрост эълон кард: ман қафои ӯро мегирам ва кореро мекунам ки ҳамеша кардаам. ин маънои онро дорад ки ӯ мехоҳад дар замин Нуруллоро мағлуб кунад, аммо то ҳол аз ҷониби Нурулло ягон ҷавоб нашудааст. бояд гуфт ки 22 ноябр Нурулло Алиев дар Қатар дар доираи мусобиқаи бузурги UFC Fight Night бар зидди Шемрок рақобат мекунад. мо ба Нурулло омодагии беосебро таманно мекунем. Здесь сзади у нас очень красивое сочетание цветов. Это классика, новая модель наша на высокой подошве зимней. Подошва прошита полностью и подкладка кожаная. Данную модель можно утеплять на заказ материалом байка. На меху их сделать нельзя, только на байке.